ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали роҳнамо ҳастед. Бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. Мо дида баромадем ки дар интернет дар як рӯз тақрибан 100 000 зиёд одам пост медоданд бизнес без вложений, яъне чӣ хел бепул бизнес кунем. Видеои имрӯзаи мо маҳз ҳамин мавзӯъро дар бар мегирад. Мо низ якчанд сайтҳои бизнесиро, якчанд блогерҳоро дидем ки дар он ҷо ягон чизи аниқ гуфта шудагӣ нест. танҳо дар бораи чӣ хел бо пули кам бизнес кардан ва ҳаминҳоро гуфтагааст. мо низ ба хулосае омадем ки дар бораи ин як видеои хуб ва беҳтаринро баҳри шумо пешкаш гардонем. дӯстони азиз, бо диққат бошед. Дар видеои имрӯза якчанд бизнес идеяи беҳтаринро пешниҳод мекунам ки бепул бизнес карда мешавад. Видеои имрӯзаи мо бисёр як видеои зарурӣ аст. видеоро бо диққат то охир тамошо кунед, ба ёру дӯстони худ фиристед ва моро то охир ҳамроҳӣ кунед. касоне ки телефон, телевизор, инструмент харидани ва боз дигар чизҳо ба шумо сайти alabon.com-ро тавсия медиҳам. аз тамоми ҷо дар омада қариб ҳамаи чизро пайдо карда метавонед. телефон, инструмент, боз якчанд чизҳои дигар. худатон медонед ки мо доставка дорем ба Тоҷикистон. ҳамаашро доставка мекунем. шумо Питер, намедонам Сахалин аз куҷо ки бошед занг мезанед, заказ мекунед, тамом. мо чизҳоро то Тоҷикистон бурда доставка мекунем. Инчунин дар Русия ҳам ба тамоми шаҳру посёлкаи Федератсияи Россия низ доставка аст. хулоса ба ҳамин рақамҳое ки мебинед занг занед, муроҷиат кунед, ба сайти alabon.com дароед, заказ кунед. дӯстони азиз, бизнес идеяи аввалини мо, яъне чӣ хел бепул мо продуктаро гирем, яъне товар под реализатсию. бояд сараввал шумо бозорро хуб омӯзед ки мардум ҳоло пули худро ба куҷо расход карда мешаванд, ба куҷо зиёд расход мекунанд. пас аз анализ кардан шумо метавонед продуктаро интихоб кунед. вақте ки шумо меомӯзед, мефаҳмед, баъдан продуктаро интихоб мекунед. пас аз ин мушкили дигар реклама. яъне шумо бояд чӣ хел реклама кунед, ҳамин продуктаро ба кӣ фурӯшед, кӣ аз шумо мехарад, ҳаминро бояд шумо донед. намедонам шумо метавонед тариқи тикток, инстаграм, фейсбук ё ин ки метавонед бо ягон блогере ки нав канал кушодагӣ аст, метавонед бо ҳамон ягон шартнома кунед. шояд аз фоида 30% ба блогер медиҳед ё ин ки 20% ба блогер медиҳед. барои он ки дар аввал шумо маблағ надоред, метавонед ҳамин тавр шартнома карда бизнесро оғоз кунед. пас аз ин ба шумо лозим мешавад ки паставшик пайдо кунед. паставшик пайдо кардан гумон мекунам ки ягон душворӣ надорад. ба интернет медоред, дар Яндекс ё Google мезанед купид оптум номи ҳамон продуктии худро. дар он ҷо якчанд паставшикҳо мебаранд. дар бораи паставшикҳо хуб маълумот гиред, бинед ки мардум чиҳо гуфтага ҳастанд. баъдан як чиз дигарро бояд қайд кунам ки ҳатман бо паставшик рӯбарӯ рафта суҳбат кунед. тариқи телефон занг зада шартнома карда хуб нест. чунки вақте ки рӯбарӯ мешавед, шуморо мебинад, боварӣ боз ҳам зиёдтар мешавад. масалан шумо дар аввал на он қадар тавари зиёд гиред, сараввал кам гиред, мефурӯшед, баъдан пулашро бурда расчод мекунед. агар имконияти ИП бошад, боз ИП бовариро зиёдтар мегардонад. шояд дар худатон набошад, бо ягон дӯстатон дорад. ҳамин тавр агар тариқи ИП назди паставшик равед, боварӣ боз ҳам зиёдтар мешавад. хуб, мегузарем ба бизнес идеяи дигар. дар байни муҳоҷироне ки Русия омада кор кардан, бисёр нафароне ёфт мешаванд. бо ремонти хона бисёр сарукор карданд. асбобое ки онҳо сарукор карданд, як қисмашро ба хона бурданду як қисми дигараш ҳамроҳашон аст. ҳоло ба шумо гуфта мегузарам ки чӣ тавр бо ин чизҳое ки дар хона бекор истодааст пул кор кард. ин чизро тариқи достгоҳи объявленӣ эълон карда ба аренда диҳед. масалан дар Русия бензопила ё ин ки шурупавёр дар як рӯз 800 рубл, ё ин ки дар Тоҷикистон аз 20 то 50 сомон. ба ҳамин монанд хайбоз нарху навашро худатон мебинед. агар мантиқи ин корро фикр карда бароем, як чизи шумо бекор хоб асту, вале ба як нафари дигар хеле зарур аст. дар ин ҷо калидҳои мошин, баъзе асбобҳое ки барои ремонти мошин истифода мешаванд, талаботи калон доранд. инҳоро низ метавонед ба аренда диҳед. бизнес идеяи навбатии мо ки барои кушоданаш ягон маблағ лозим нест. ин кушодани канал дар YouTube мебошад. тарзи кушодани канал ягон мушкилӣ надорад. аккаунти телефон ин худ канал ҳаст.
барои зебо кардан ва каме настройкашро дуруст кардан дар YouTube видеороликҳо хело зиёданд. Метавонед аз ҳамон ҷо даромада бинед. Дар ин ҷо як чизи муҳим ва хеле зарурӣ дорад. Дар YouTube конкуренсия беҳад зиёд аст. шумо бояд як мавзӯеро интихоб кунед ва видеоҳо дар бораи ҳамин мавзӯъ бошад. агар дар ҳақиқат ин корро пеш бурданӣ бошед, як идеяи хуб фикр кунед, то тамошобинони худро пайдо карда тавонед. агар хоҳед ки канал хуб пеш равад, ҳеҷ гоҳ видеои каси дигарро напартоед, ки сабаби маҳкамшавии канал шуданаш мумкин аст. вақте каналатон аз 1000 подписчик зиёд шуд, барои пайвастшавии монетизатсия, яъне пулкоркунӣ ба программи AdSense ариза медиҳед. пас аз пайвастшавии монетизатсия метавонад канали шумо пулкоркуниро оғоз кунад. инчунин метавонед бо рекламодателҳо, аниқтараш бо бизнесменҳо шартнома баста бизнеси онҳоро тариқи видеороликатон реклама кунед ва аз он рекламаҳо ҳам метавонед ки маблағ ба даст биёред. дӯстон, фаҳмидан мехоҳед ки аз YouTube чӣ қадар пул кор кардан мумкин аст. аниқтараш канали роҳнамо чӣ қадар пул кор мекунад. дар бораи ин ман видео кардагӣ ҳастам. силкаи ин видеоро дар описанӣ мегузорам. метавонед даромада тамошо кунед. мақсади видеои имрӯзаи мо ки оғоз кардани баъзе бизнесҳо бе расходи зиёдатӣ, яъне бепул буд, хостам чунин идеяро гуфта гузарам. ҳама вақт ёфт мешаванд нафароне ки ба устогӣ ва сохтани баъзе чизҳо шавқи зиёд доранд. аз ин идеяи мо метавонанд барои худ чизе гиранд. ин ҳам бошад истеҳсоли лентаи махсус аз бутулкаҳои пластмассӣ. ҷамъкунии ин бутулкаҳо ягон мушкилӣ надорад, чунки дар кӯчаҳо, дар паркҳо, дар партогоҳҳо, дар ҳама ҷо чунин бутулкаҳо ҳастанд. барои сохтани ин гуна лентаҳо ба мо як асбоби оддии дастсохт, барои сохтанаш ҳамагӣ 2 болту гайка, як тахтача ва якчанд шайба ва як теғи корди канцелярскӣ лозим мешавад. тахтаро 2 сӯрох карда, теғи кордро ҳамин тавр бо болту гайка маҳкам мекунед. ва тарзи пурра сохтани ин асбобро видеоашро дар описанӣ мегузорам. метавонед даромада аз ҳамон ҷо тамошо кунед. ин лентаҳоро дар мағозаҳои асбобҳои моҳигирӣ, дар сохтмонҳо барои бастани инструментҳо, арматур, барои бастан ва якҷоя кардани падонҳо истифода мекунанд. ва боз ин лентаҳоро барои ҷӯрӯб ва шӯтка сохтан. инчунин сабадҳо барои мевою сабзавот мебофанд. хулоса ин лентаро боз дар бисёр сфераҳои дигар ҳам истифода мекунанд, ки дар ҳамин ҷойҳо метавонед пешниҳод карда фурӯшед. аз TikTok чӣ хел пул кор кардан мумкин аст? аз TikTok кадом одамҳо метавонанд ки кор кунанд? яъне TikTok рости гап меҳнати на он қадар зиёдро талаб мекунад. бо TikTok метавонед танҳо тариқи телефон видео кунед. ҳатто дар худи программи TikTok, яъне монтаж ҳаст, метавонед аз ҳамон худи TikTok монтаж кунед. баъдан барои TikTok ягон хел студия, ягон хел расходҳои зиёдӣ лозим нест. чӣ хеле гуфтам, дар TikTok ҳама одам метавонад популярӣ шавад, яъне ба ҳама шанс ҳаст. хоҳ кадом касб кори гина бошад, хоҳ муаллим, духтур, рассом, хулоса повар, программист, яъне ҳама метавонанд видео кунанд, чунки дар ин ҷо аудитория хело калон аст. ҳама ба худ мухлиси худашро меёбад ва метавонад ки дар ин ҷо популяр мешавад ва рекламодателҳои худро ёбад, тамошобинҳои худро ёбад. аз TikTok бо кадом роҳҳо пул кор кардан мумкин аст? якум, монетизатсия. монетизатсияи TikTok ҳам ба монанди YouTube баъзе қоидаҳои худро дорад. дар TikTok бояд аз 10,000 зиёд подписчик дошта бошед ҳатман. дар як моҳи охир ҳамаи видеои шумо бояд 10,000 просмотр гирифта бошад. як чизи асосии дигар, аз 18 сола сину солатон бояд ҳатман калон бошад. агар аз 18 хурд бошед, яъне TikTok-ро фиреб карда намешавад. ҳангоми монетизатсия пайваст шудан ҳатман аз шумо паспорт мепурсанд ва проверкаи хело сахт мегузарад. ба ҳамин чизам хело бодиққат бошед. чорум чизи асосӣ ҳамин аст ки видеои шумо бояд авторский бошад, яъне чӣ хел бояд шумо худатон видео карда партоед, видеои каси дигарро гирифта напартоед. аз TikTok бо воситаи рекламодателҳои промой, яъне баъзеҳо мехоҳанд ки чизҳои худро тариқи шумо реклама кунанд ва шумо аз онҳо пул мегиред ва баъдан метавонед реклама кунед. хуб дӯстон азиз, ин буд якчанд бизнес идеое ки бе пул бизнесро оғоз кардан мумкин аст.
кадоме аз ин бизнес идеяҳо ба шумо писанд омад, ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. видеоро ба ёру дӯстони худ фиристед, дар имо, дар фейсбук ва дигар социални сетҳо поделитса кунед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. то видеоҳои оянда, хайр.